салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои Озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома масъулони вазоратҳои нақлиёти Тоҷикистону Русия барои ҳалли мушкили рафтуомади ҳавоии миёни ду кишвар сари мизи музокирот нишастанд. дар арафаи интихоботи раёсатҷумҳурии Амрико маълум шуд, ки дар иртибот бо имейлҳои номзади демократи курсии президенти Амрико Ҳиллари Клинтон ҳеҷ гуна айбнома матраҳ намешавад. ва дар ноҳияи Сор чӯпоне бо чорвои мардум ғайбзада оилаашро рӯ ба раҳми Худо гузошт. Поенда мусорка мо клеёнка вай ҷамъ мекунем пластмас. Ваям я занакам ҷай мехара ва мо пул мекунем ягон чӣ мехарем. барномаро бо музокироти ҳайатҳои Тоҷикистону Русия шурӯъ мекунем, ки ҳамин ҳоло дар шаҳри Москав мушкилоти парвозҳои ҳавоии миёни ду кишварро баррасӣ доранд. Агар ин музокирот бенатиҷа анҷомад, эҳтимолан сар аз фардо парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия қатъ мегардад. шурӯи баҳсҳо дар мавсими авҷи бозгашти муҳоҷирони тоҷик ба ватан руст омадааст. бо ин ҳам ҳайатҳои ҳарду кишвар умедворанд, ки мулоқоти онҳо бо натиҷаи мусбат поён хоҳад ёфт. Мирзо Набии Холиқзод дар ҷараёни тафсилоти музокирот аст. امروز در این مذاکرات هیئت تاجیکستان تحت سربری رئیس اولیت هواپیمای مسافربری وزارت نقلیات تاجیکستان محمد یوسف رحمانی شرکت دارند که در اینجا همچنین نمایندگان شرکت‌های هواپیمایی تاجیک ایر، سامانیر و هم از جانب روسیه نمایندگان شرکت‌های هواپیمایی این کشور شرکت دارند. در رابطه با این مسئله وزیر نقلیات تاجیکستان شیرعلی گنجوزاده امروز بر رادیو آزادی نیز تاکید کرد که مسئله مذکور در دایره سازشنامه هایی که میان تاجیکستان و روسیه وجود دارند راه خود را پیدا خواهند کرد و هیچ مشکلی در رابطه با امکان قطع شدن پروازهای هواپیماها در میان نخواهد اومد. و طور امروز ما از فرودگاه دوشنبه فرودگاه بین المللی دوشنبه دیدن کردیم پروازها به طور معمولی ادامه دارند و ولی در صحبت و سخنهایی که مسافران و نمایندگان بعضی شرکت‌های هواپیمایی تاجیکستان میگویند آنها منتظر همین مذاکره بلندپایه تاجیکستان و روسیه که در مسکو شروع شده است میباشند. ضمن روز 3 نوامبر وزارت نقلیات روسیه گفت که با سبب مخالفت تاجیکستان برای تشکیل پروازها به سمت تاجیکستان از مسکو توسط فرودگاه ژوکوفسکی روسیه همه پروازها به سمت تاجیکستان را قطع می‌کند. یوسف رحمان سردار ریاست هواپیمای مسافربری وزارت نقلیات تاجیکستان روز 3 نوامبر به رادیو آزادی گفت در صورت توسط فرودگاه واقع در ولایت مسکو انجام شدن پروازها منفعت شرکت‌های هوایی تاجیکستان از روی مقررات پاریته یا برابری رعایت نمی‌شود. مایه ناراضی تاجیکستان این است که شمار شرکت‌های روسی انجام دهنده پرواز به شهرهای این کشور نظر به خدمات شرکت‌های تاجیکی بیشتر است. تاجیکستان میگوید در صورت از ژوکوفسکی همه علاوه شدن پروازها به سمت تاجیکستان شمار پروازهای شرکت‌های هوایی روسیه به شهرهای دوشنبه و خوجند افزایش می‌یابد و این چیز منفعت‌های بازار پروازهای تاجیکستان را خللدار می‌کند. تا حال پروازها میان 4 شهر تاجیکستان و بیش از 10 شهر روسیه به طور برابر از جانب شرکت‌های هوایی این دو کشور انجام می‌شوند. дар ҳоле ки миёни Тоҷикистону Русия барои танзими парвозҳо музокирот ҷараён дорад, ҷониби Ӯзбекистон ваъда додааст, ки аз нимаи аввали соли оянда парвозҳо миёни Тошканду Душанбе аз сар гирифта хоҳад шуд. раиси ширкати миллии Ӯзбекистон Валерий Тян дар суҳбат бо хабаргузориҳо гуфтааст, ки эҳтимолан аввалин парвоз миёни ду кишвар дар 5 моҳи оянда анҷом мепазирад. мақомоти Тоҷикистон ҳам мегӯянд, ки барои фароҳам овардани заминаи ҳуқуқӣ ҳоло тарҳи созишномаи парвозҳо бо Ӯзбекистонро таҳия доранд. парвозҳо байни шаҳрҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон аз ҷумла дар масири Тошканд-Душанбе ҳанӯз соли 1992 дар пайи оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон қатъ шуда буданд. то ин дам Тоҷикистон борҳо аз Ӯзбекистон барқарор кардани парвозҳоро дархост карда буд, аммо тавофуқе ҳосил нашуд. барномаро бо гузориши аз Амрико идома медиҳем. дар арафаи интихоботи президентӣ ин кишвар, ки рӯзи сешанбеи 8 ноябр доир мегардад, раиси идораи таҳқиқоти ин кишвар Ҷеймс Коми ба Конгресс гузориш дод, ки дар иртибот бо паёмҳои электронӣ ё худ имейлҳои Ҳиллари Клинтон бар зидди ин номзади демократи курсии раёсатҷумҳурии Амрико ҳеҷ гуна айбнома матраҳ намешавад. ҳамкорамон Тоири Сафар мегӯяд, ин изҳорот номзади ҷумҳурихоҳи курсии президенти Амрико Дональд Трампро ба ғазаб овард.
раиси хадамоти таҳқиқоти амрико ё худ ФБР Джеймс Коми ба Конгресс гуфтааст ки тафтиши иловагии паёмҳои электронии номзад ба мақоми раёсати ҷумҳури амрико аз ҳизби демократ Ҳиллари Клинтон ягон амали ҷиноӣ пайдо накард ва дар ин робита ба муқобили Клинтон айбномае матраҳ нахоҳад шуд. рӯзи якшанбе Коми ба вакилони Конгресс гуфт тафтиши иловагӣ хулосаеро ки дар моҳи июл дар мавриди ирсоли паёмҳои электронӣ аз сервер ё худ хазинаи хусусии Клинтон ироа карда буд тағйир надод. ҳафтаи гузашта раиси ФБР ба Конгресс номае навишт ва маълумот дод ки муфаттишон паёмҳои электронии наве пайдо карданд ки бояд тафтиш шавад. ин эълон маъракаи пеш аз интихоботии Клинтонро то ҳадде дар ҳамӯ барҳам кард. Доналд Трамп довталаби курсии президенти амрико аз ҳизби ҷумҳурихоҳ хулосаи ФБР-ро танқид кард. افسران با شأن و شرف ФБР امکان نخواهند داد که او با جنایت‌های وحشتناک و از جمله پاک نمودن 33,000 پیام الکترونی بعد هشدار کنگره صادر کرده است خلاص شود. حاضر نظام ساخته او را زیر حمایت گرفته است. این نظام با فریب ساخته شده است و من سالهاست که این حرف را تاکید میکنم. شما نمیتوانید 650,000 پیام را در 8 روز تفتیش کنید. نامزد حزب دموکرات هیلاری کلینتون معرکه انتخاباتیش را آخری هفته گذشته در ایالت نیو همپشیر سپری کرد. او درباره تفتیش چیزی نگفت ولی رای دهندگان را به آوازدهی تشویق کرد. When your kids and grandkids ask you what you did in 2016, وقتی فرزندان و نبیره‌هایتان از شما پرسند که سال 2016 زمانی که همه چیز در یک مره قرار داشت شما چه کار کردید؟ امیدوارم شما می توانید بگویید که برای بهتر و نیرومندتر کردن امریکا آواز دادید. برای امریکای آواز دادید که پول می سازد نه دیوار. امریکایی که از آن صدای محبت به گوش می رسد نه صدای شیپوری نفرت. بر اساس پرسش‌های اخیر پشتیبانی از هیلاری کلینتون نسبت به دونالد ترامپ 5% بیشتر است. روز یکشنبه یک چند ستاره بسکتبال آمریکا از جمله جیمز لبرون در معرکه پشتیبانی از نامزد حزب دموکرات اشتراک کردند. пахши зиндаи таҳвилоти ахирии интихоботи президентии амрикоро дар сайти озодӣ ва барномаҳои радиову телевизиони мо пайгирӣ кунед. ва ҳоло бармегардем ба Тоҷикистон. дар нояи сор беш аз як моҳ аст чӯпонеро ҷустуҷӯ доранд ки бо даҳо сар моли мардум ғайб задааст. бо нопадид шуданаш ин чӯпон на танҳо ба соҳибони чорво зарари молиявӣ расонд, балки ҳамсару фарзандони ноболиғашро ба истилоҳ дар биёбоне рӯ ба раҳми худо гузошт. хонаводаи ин мард ҳоло дар кулбаи вайронае бидуни шароити созгор барои зиндагӣ ба сар мебарад. барои Юсуфӣ ҳоли ин хонаводаро ба навор гирифт. шавҳари Зуҳро Файзуллоева бо дасти кам 80 сар моли мардуми ноҳияи Ҳисор аз саҳро нопадид шуд ва ба буҷаи даҳҳо хонавода зарба зад. ӯ бо ин кор ҳамчунин зану 6 фарзандашро дар теппаҳои дуртар аз маҳалли аҳолинишин танҳо гузошт. ин қазия аз қабли молдуздиҳои ахир аст ки то ҳол даҳҳо нафарро ба зиндон бурдааст. гӯспондамона 2 сола метем ки бо никна ҳамин соли 14 та гӯспанд додем, 6 таш нест хушхӯрои калон калон. ҳамқа ёрдам медодем бо вай подавонда. ҳар моҳ 10 сумӣ ҳар як молда медодем, пул бо картошка медодем, либоси мебурдем фарзандошта. чӯпон Файзуллоев худаш бо молҳо ғайб зад, вале ҳамсару 6 фарзандашро дар миёни аъроф гузошт. хашми соҳибони бузургусфанд баъди дидани вазъи сангини хонаводаи чӯпон ба раҳму шафқат табдил шуд. хонаводаи чӯпон ки қаблан дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Ҳисор ба сар мебурданд, дар ҷустуҷӯи зиндагии беҳтар ба теппаҳои марзи Ҳисору ноҳияи Рӯдакӣ омаданд. штоманам ки мард қисрм занг гирифт ба хона ра фурӯхт. ҳамаро бехона карда. онҳо дар ин теппаҳо чорвои сокинонро нигаҳбонӣ мекарданд, аммо шавҳараш пас аз чанд моҳи чӯпонӣ нисфи бузу гӯсфанди мардумро бо худ гирифта ғайб зад. گفت او پاره میرم گرفته رفته گای من نمیدونم کجا بوده چیکار کرده. ҳоло Зуҳро ва 6 фарзандаш бори рӯзгорро худашон бар дӯш гирифтанд ва дар шароите ки доранд талош мекунанд ҷон ба саломат бубаранд. модар барои овардани об бояд кӯдаконро танҳо гузошта 3 километр поинтар ба дарё поин шавад.
ягона кори дастрас барои ин хонавода аз партобгоҳ ҷамъ кардани маводи пластикӣ аст. поёнда мусрка мо клеёнкавай ҷамъ мекунем пластмас аваям я занакам ҷай мехара ба мо пул мекунем ягон чӣ мехарем мусрка мерем мусрка мечинем салафан мефурӯшем баъд чӣ мехарем нун руған орд дар ин шароит ҳам зуҳро намехоҳад бачаҳояш аз таҳсил дур монанд. ду духтари бузургаш ба мактаби деҳаи сумбулаи ҳисор мераванд ки чанд километр дуртар аз он теппаҳост, аммо духтаронаш бо ҳамсолони худ таҳсил намекунанд. дар мактаби сумбула мехонам 14 солаам синфи 3. барои чӣ 14 солаи синфи 3 мехонем? охир нарафта будам барои ҳамин. мақомот ҳанӯз аз Илҳом Файзуллоев, шавҳари Зуҳро дараке пайдо накарданд ва маълум нест ки ҷуброни зиёни моликони чорворо ки ҳудуди 80 000 сомонӣ гуфта мешавад, кӣ пардохт мекунад. аммо дар поёни дидори мо аз ин хонавода Иззат Бобоев, раиси ҷамоати деҳоти Ҳисор ваъда дод ки Зуҳроро бо 6 нафар тифлаш ба як коргоҳе мебарад ки барояшон макони зисти мувофиқ ва барои Зуҳро ҷойи кор фароҳам мекунад. барномаро идома медиҳем. Радио Озодӣ тарҳи ҷадидеро таҳти унвони боварҳо роҳандозӣ менамояд. Ин лоиҳа дар бораи анъанаву урфуодат ва эътиқодҳои мардуми саросари дунё қисса мекунад. шумо низ метавонед дар ин тар бо пешниҳодҳо ва наворҳои ҷолиб ширкат кунед ва дар бораи боварҳои мавриди назаратон маълумот бидиҳед. лавҳаи нахустини лоиҳа коса ном дорад ки маросими дафнро дар Бадахшон инъикос мекунад. дар Бадахшон баъди дафни маит болои қабраш санг мегузоранд ва косаро сарнагун мешикананд. коса ба умр ва ҷисм ба санг ташбеҳ мешавад. ин анъанаи мусулмонони исмоилист, аз анъаноти мардуми ориоист ки исломӣ шудааст. нишони зиндагӣ баъд аз марг аст. болои гур инчунин меваву хӯрданӣ мегузоранд. бар инанд ки ҳаққи рафтагон аз неъмати онҳо бояд ҷудо шавад. ин косаи сарнагунро аз обе ки баъд аз шустани маит боқӣ мемонад пур мекунанд. баъд аз пӯшонидани гур обро болои қабр мепошанд. эътиқод доранд бори охир ташнагии маитро мешиканад. бар инанд ки об дили маитро аз оламу одам сард мекунад. баъдан ба санги дарозрӯяе болои қабр мешикананд. сангро ивазкунандаи ҷисми маит мегӯянд. агар ӯ мард бошад санги дарозро ба таври амудӣ мегузоранд. барои зан 3 сангро мехобонанд дар шакли ҳарфи п ки хонаро ба ёд меорад. ба маънии он аст ки зан ҳомии хонадон аст. дар водии Вахон болои гур санги сафеду сиёҳ мегузоранд ки аз ноҳияи байн онро ба 2 қисм ҷудо мекунад. маънии офоқу анфусро медиҳад. асрҳо мардуми ин макон ҳаёти дунёӣ ва охиратро ба кайҳон пайванд медиҳанд ва ҷаҳонбинии онҳо дар анъана ба хубӣ инъикос ёфтааст. ва як хабар аз дунёи зебоӣ. Зебосанами Тоҷикистон ҷоизаи Mrs International 2016-ро соҳиб шуд. ин ҷоиза ба Парвина Саидова дар узмуни маликаи зебоии ҷаҳон дар шаҳри Остона тақдим гардид. дар сабқати мазкур бо Парвина 120 нафар рақобат карданд ва ин пирӯзӣ заминаро барои ширкати ӯ дар озмунҳои зебоии Русия ва Фаронса фароҳам кард. Парвина Саидова дар озмуни маликаи зебоии ҷаҳон дар баробари зебоӣ ва намоиши либоси миллӣ истеъдоди рақсашро низ нишон додааст. Саидоваи 27 сола 2 соли пеш ба ҷаҳони муд бо кӯмаки тарои тоҷик Хуршед Сатторов ворид шуд. худи Парвина сирри муваффақияташро дар бозори клипсозӣ ва нақшофарӣ маҳз чеҳраи зебо ва қадду қомати расояш медонад ки баъд аз таваллуди 5 фарзанд ҳам зиёд тағйир накардааст. ва бо нашри ин хабар барномаи имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бихонед. мо ҳамчунин наворҳои диданиро дар YouTube мегузорем. бо мо ҳамеша дар ҷараёни хабарҳои тоза хоҳед буд.